Салом ҳаводорони бошгоҳи Барселона. тавре хабар медиҳанд сармураббии Манчестер Сити Хосеп Гвардиола трансфери Ансу Фатиро аз рӯи эҳтиром ба Барса муҳокима накард. Серхио Агюэро гуфт ки Барса барои ҳама унвонҳо бояд мубориза барад. Мо фаворити Лигаи Чемпионҳо нестем, вале рақибон моро эҳтиром хоҳанд кард. Борусия Дормунд омодааст трансфери Эрлинг Холландро бар ивази Усман Дембеле муҳокима намояд. Мухлисоне ки баргаштани Дани Алвесро интизор буданд, метавонанд ки ӯро фаромӯш кунанд. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Дар ягон ҷо баъз рушнед мо бошад сар мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки медонед пагои Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва Барселона аввалин бозии худро дар майдони Камп Nou бо Бавария мегузаронад. Барои боз ҳам ҷолибтар гузаронидани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x барои ин рақобат коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин шумо метавонед дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 гардед. ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. муҳофизатгар Дани Алвес ба Барселона баргашта наметавонад. мувофиқи регламент баъди анҷомёбии равзанаи трансферӣ танҳо агенти озодро даста метавонад ба қайд гирад, аммо ба шарте ки вақти ҳангоми кушода будани равзанаи трансферӣ қарордодашро қатъ карда бошад ё ин ки бедаста монда бошад. Трансфери Бразилия 20 июл аллакай баста шуда буд. Агар Дани Алвес бармегашт, барои хатти муҳофиза ҳамчун ивазкунандаи Дест беҳтарин гузариш мешуд. Замоне Месси мазз бо Дани Алвес аз канори рост ва Жорди Алба аз канори чап беҳтарин бозии Барселонаро нишон медоданд ки муҳофизатгарони рақиб намедонистанд ки ба кадом канор такя кунанд. Ҳатто муҳофизатгарони Барса ба рақибон гол мезаданду партофтои головар анҷом медоданд. фикр мекунам агар Дани Алвес дар Барса мебуд, Дэвис аз Бавария хатти дифои дастаро чунин шармандавор рахна карда партофти головар намекард. агенти Ансу Фати Жорже Мендеш мехоҳад ҳарчи зудтар шартномаи бозингари 18-соларо бо шароитҳои беҳтар тамдид намояд. Барои фишор овардан ба Барселона Мендеш бо топ-клубҳои Аврупо аз ҷумла Манчестер Сити ба алоқа баромадааст. Гвардиола аз рӯбарияти шаҳриё хоҳиш кардааст ки трансфери Фатиро муҳокима накунанд, зеро ӯ намехоҳад ки муносибатҳояшро бо собиқ дасташ ки ҳоло ба мушкилиҳои ҷиддии иқтисодӣ дучор шудааст вайрон кунад. Президенти Барса Жоан Лапорта ин амали Гвардиоларо қадр карда аз Жорже Мендеш сахт норозӣ аст. Хеле аламовар аст ки вақтҳои охир одамоне ки дигар дар Барса нестанд, аз онҳое ки ҳоло дар даста қарор доранд ғами Барселонаро зиёдтар мехӯранд. Собиқ мураббиён, бозингарон ва ҳатто мухлисон ғамшарики дастанд, вале онҳое ки ҳоло дар Барселонанд доири вазъи даста парво надоранд. Агар Лапорта бо додани рақами 10 ба Фати гумон кунад ки дигар Фати ба ҳамаи шароитҳо розӣ шуда бе ягон монеа дар даста мемонад, иштибоҳ мекунад. Бояд ҳарчи зудтар аз пай ҳалли ин масъала шуд. Серхио Агюэро гуфт Барса ҳамеша топ даста боқӣ мемонад. Барои ҳамин мо бояд дар ҳар мусобиқоте ки ширкат меварзем фикри қаҳрамон шуданро дошта бошем. Мо фаворити Лигаи Чемпионҳо нестем, вале рақибон ба мо эҳтиром мегузоранд. шахсан худам ҳар боре ки бар зидди Барса ба майдон мебаромадам, ҳатто дар авзои бадтарин қарор доштанаш мегуфтам ки ин Барселона аст. ҳарчанд ки дар Лигаи Чемпионҳо аз мо умеди калон надоранд, вале мо бояд эҳтиёт кунем. баъди ин суханон Агюэро ба утоқи либосибазкунӣ рафта ба ҷивоне ки пештар аз Месси буд назар кард. Дар он исми Люк де Йонгро диду ӯ фасти сахт кашид. Вале ҷиддӣ гирем, агар мо ҳоло хави Иньеста ва Месси надорем ва ҳайати дастаи мо ба беҳтаринҳо шомил нест. Аммо бузургии Лигаи Чемпионҳо маҳз дар ҳамин аст ки ҳар даста метавонад барои унвони қаҳрамонӣ мубориза барад. Ин гуфтаҳоро дастаҳои Интер, Порту, Атлетико, Аякс ва ғайраҳо дар мавсимҳои гузашта аллакай исбот карданд ва мухлисони ҳақиқӣ дар ягон ҳолат бояд ба Барса шубҳа накунанд. Борусия Дормунд тайёр аст ки Холландро бо Дембеле иваз намояд. Албатта ки ба ғайр аз гузариши Усман Дембеле боз 75 миллион еврои дигар ки дар шартномаи Холланд дарҷ гардидааст аз Барселона талаб карда мешавад. Аз нигоҳи иқтисодӣ ин беҳтарин вариант барои Борусия мебошад. Аммо барои чунин пешниҳодро кардан Барселона бояд ки шартномаро бо Дембеле ки то охири ин мавсим муҳлат дорад ҳадди ақал идома дода тавонад. Аз ин дида варианти хубтарро барои ҳардуи даста дигар намебинам. Аз ҳама ҷониб барои дастаҳои ин гузариш муфид хоҳад буд, вале сухани охиро инҷо танҳо бозингарон гуфта метавонанд. Холландро ба Барселона омаданаш хеле шубҳанок аст, зеро Барселона бисёр дар вазъи бад қарор дорад. Усмонро низ розӣ кардан хеле мушкил мешавад, зеро ӯ ҷои гармашро хунук карданӣ нест. Дар Борусия албатта маошаш хеле поин хоҳад рафт ва барои ӯ гузариш ба Борусия қадам ба қафо мешавад. илова бар ин Раёларо боз сер кардан дар кор ки ин кори осон нест. ҳангоми шартнома бастан ӯ пулро пахтазанак вурӣ мезанад.
дӯстон, қариб як сол мешавад ки мо бо ширкати Азия Маркет ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати Азия Маркет метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. Дору барои доғи рӯ ва пӯсти бадан, барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои дароз кардани муҳлати ҳамхӯбагӣ, барои риши мӯи сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати Азия Маркет дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда даромада занг занед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ба саҳифаи Азия Маркет даромада дар вақти харидорӣ кардани доруҳо промокоди ГАЮРФро истифода баред. ссылкаи саҳифаи Азия Маркет дар описанияи ин видео.